ҳироси падархоҳии касби падаромӯз. салом дӯстон, имрӯзҳо мушоҳида кардан мумкин аст ки дар касбу кори гуногун писарон кӯшиш мекунанд мисли падарашон зинаҳоро гузашта касби онҳоро омӯзанд. Футбол низ аз зумраи ҳаминҳо ба ҳисоб меравад. гӯё ин чиз дар хунашон бошаду падару писар ҳатто дар як даста бозӣ мекунанд. биёед ана ҳамин ҳолатҳоро имрӯз гуфта мегузарем. рафтем. дӯстон, дастаи Барселона имрӯз дар Лигаи Аврупо бо Манчестер Юнайтед вохӯрӣ анҷом медиҳад. Рақобате ки мо одатан дар Лигаи Чемпионҳо медидем. Кадоме аз дастаҳо муваффақ мешуда бошад? Тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Алф Холланд ва Эрлинг Холланд. Эрлинг Холланд ба яроқи асосии Манчестер Сити табдил ёфтааст. ӯ аз Роналду дида хетрики зиёдтар дар Премьер-лигаро ба қайд гирифта истодааст. Аллакай чорумин хетрики худро ӯ дар 19-умин бозии худ ба қайд гирифтааст. бо ин рекорди Руд ван Нистл шикаста шуд, ки ҳамин корро дар 65 бозӣ анҷом дода буд. ӯ ягона Холланде нест, ки бо пироҳани Манчестер Сити бозӣ карда бошад. падараш Алф Холланд собиқ ҳимоятгари Сити хизмати зиёде ба даста карда буд. соли 2003 бошад, корномаи Холланд дар Сити бо сабаби ҷароҳаташ ба анҷом расид. аммо акнун писараш корҳои боқимондаро иҷро дорад. шояд ки Лигаи қаҳрамонҳоро низ соҳиб шавад. Зинедин Зидан ва Лукас Зидан. Зинедин Зидан гӯё ки аз дигар сайёра буд. ӯ дар як дастаи будааш корҳои бузургеро кардааст. ҷоми Лигаи Чемпионҳоро соли 2002 соҳиб шуда, аз соли 2001 то 2009 гаронарзиштарин бозингар ба ҳисоб мерафт. бар рӯи хати беҳтаринҳои дастаи Реал Мадрид бошад, соли 2014 шомил шуд. бо ин кор анҷом наёфт. як сол баъди истироҳат ҳамчун сармураббии Галактикос кору фаъолияташро оғоз кард ва 3 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро низ ба даст овард. барои зизу лаҳзаҳои хуб ин тамрин додани фарзандаш ба ҳисоб меравад. писари ӯ Лукас Зидан аз соли 2018 то 2020 бо падараш дар як даста буд. новбаста ба ин Лукас танҳо 2 маротиба ба ҳайати асосӣ шомил шудааст. баъдан бошад ба таври иҷоравӣ ба дигар дастаҳо ирсол шуда буд. ин маълум аст ки касе кори Зиданро такрор кардан наметавонад, ҳатто писари худаш. Роналдиньо ва Жоау Мендеш. як бор ба Барса мухлисӣ кунед, то абад ҳамин хел мемонед. Роналдиньо бештар аз як бозингар барои каталониҳо ба ҳисоб мерафт ва имрӯз бошад амбассадори брендии Барселона ба ҳисоб меравад. бозии ӯ ногуфтанӣ буд. ин муъҷизакори бразилӣ 207 бозӣ дар Барселона гузаронида 94 гол ва 70 ассистро ба номаш муҳр задааст. ӯ ҳамчунин ба даста кӯмак кард то 2 ҷоми Ла Лига ва 1 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро ба даст оранд. бисёриҳо ӯро ёд карданд ба фикрам, вале акнун писари ӯ Жоау Мендеш омодаи қабули нақши ӯ шудааст. писари 17-солаи Роналдиньо ба Барселона шомил мешавад ва пайроҳаи падарашро гузаштан мехоҳад. аммо акнун гузаришҳои зебою пасҳои олиҷанобро мунтазир мемонем. Пауло Малдини, Даниэл Малдини ва Сезар Малдини. ҳамагӣ аз Пауло Малдини ва писараш Даниэл Малдини огаҳӣ дорем, вале инҳо ягона нафароне нестанд ки мухлисони Сан-Сироро ҳайратзада карда бошанд. Пауло яке аз беҳтарин муҳофизатгарони ҳама давру замон, баъзе аз хусусиятҳоро аз падараш Сезар Малдини омӯхтааст. ӯ низ дар Милан ҳунарнамоӣ мекард. падару писар дар якҷоягӣ тақрибан 1000 бозӣ дар як даста гузаронидаанд. Малдини ҳатто ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро 5 маротиба ба даст овард. ӯ бо Милан ин дастовардро соҳиб шуд, ки касе дар як даста инро накардааст. Даниэл бошад нимҳиматгари ҳуҷумкор аст. ӯ албатта мисли падару бобояш аз худ номи баланд набаровардааст. 3 насли як хонадон дар як даста. ҷолиб. Диего Симеоне ва Жулиано Симеоне. на ҳама бозингарони хуб мураббии хуб шуда метавонанд, вале агар шумо Диего Симеоне бошед, шумо ҳардуяшро хуб карда метавонед. Симеоне бозингари аргентинӣ буда Копа Америкаро 2 маротиб ва медали нуқраи Олимпиро соли 1996 ба даст овардааст. ба ҷуз ин Диего дар Атлетико ҳунари зебо нишон дода, солҳои 1995-96 ҷоизаҳои зиёдро ба даст овардааст. баъд аз солҳо ӯ ҳамчун сармураббӣ ба ин ҷо баргашт. ҳамагон аз ин рӯйдод хурсанд буданд, вале ин ягона Симеоне нест ки мухлисони Атлетико медонанд. писараш Ҷулиано низ аъзои оилаи Атлетико мебошад ва худи Диего
ба ӯ шонси дебютро соли 2020 дода буд. Айни ҳол писари Диего дар иҷора қарор дорад ва он ҷо 6 голу 3 ассистро ба қайд гирифтааст. Акнун навбати он расидааст ки Жулианои таҷрибадор ба назди падараш омада худро нишон диҳад. Ин гуна рӯйдодҳо дар ҷаҳони футбол зиёд ба чашм мерасанд ва умедворем ба шумо навори имрӯза писанд омад. ҳатман барои дастгирии канал обуна шавед ва лайк гузошта 1-2 калима комментария ҳам гузоред. боқӣ саломат бошед. хайр дӯстон.